дар доираи амалисозии тадбирҳо бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва фароҳам овардани шароитҳои мусоиди кору зиндагӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Тимур-Малик корҳои ободонию созандагӣ бо маром идома дорад. бо ҳамин мақсад дар ҷамъияти деҳоти ҳусайнободи ноҳия бо самгузори соҳибкорон масофаи 3,5 километр роҳи байни диҳаҳои Дӯстӣ ва деҳоти Кангурд ки солиёни зиёд таъмирталаб буду барои рафтуомади нақлиёт ба хусус дар фасли зимистон монеаҳо эҷод мекард аз навсозӣ ва мунфарш карда шуд. дар ду марҳила корҳои сохтмонӣ дар ин роҳ рафта истод. Якум бошад аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Қурбонзода Анвар масофаи 1,5 километр роҳ мунфарш карда шуд ва марҳилаи дуюм бошад аз ҳисоби соҳибкори ватанӣ Акбар Ғуломович роҳи 1,5 километрга то ба маркази ҷамъияти деҳоти Ҳусайнобод роҳ мунфарш карда шуд. Инчунин корҳои созандагии ободонӣ дар ҳудуди ҷамъият бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рафта истодааст. аз он ҷумла дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Ҳусайнобод сохтмони бинои 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рафта истодааст ки дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. инчунин дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Ҳусайнобод кандани хати оби нӯшокӣ ва насб намудани трансформатор ва симчӯбҳои барқӣ низ рафта истодааст. мо масъулини ҷамъияти деҳоти Ҳусайнобод кӯшиш ба харҷ медиҳем ки корҳои ободониро ҷонок намоем, ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гирем. дар корҳои сохтмонӣ техника ва механизмҳои муосири роҳсозӣ ҷалб гардида мутахассисон ҷиҳати босифати баланд ва дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расонидани роҳи мазкур кӯшиш намуда истоданд. дар баробари мутахассисони соҳаи роҳсозӣ ҳамзамон сокинон низ ба ҳашар баромада дар ин тадбири нек саҳми худро гузоштанд. дар вақти пеш роҳҳои мо бисёр коршоям набуд, чиқриву пастӣ бисёр буд. дар айни сардӣ тамоман баромада мошин наметавонист, пиёдаву кашола мерафтем. ҳозир 100 бор шукре ки ина маҳаллои соҳибкорон 3,5 километр раи моро асфалтпӯш карда дар муддати кӯтоҳ ба мо супоридан. миннатдории худро ба ин ду шахси соҳибкор хайрхоҳ мерасонем. деҳаи Дӯстӣ яке аз калонтарин деҳа дар ҷамъияти деҳоти Ҳусайнободи ноҳияи Тимур-Малик маҳсуб меёбад ки дар он зиёда аз 500 оила зиндагӣ мекунанд. маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ дар ин деҳаи кӯҳанбунёд шароити зиндагӣ марҳила ба марҳила хубтару беҳтар гардида истодааст. бо аз навсозӣ гардидани ин роҳ ва чароғонкунии кӯчаҳо сокинон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти давлатӣ иншооти зарурии иҷтимоиро бунёд намуда инфрасохтори заруриро дар деҳот таъмин менамоянд. тибқи иттилои масъулин дар 2 соли охир дар ноҳияи Тимур-Малик наздики 20 километр роҳҳои мошингарди маҳаллӣ таъмиру мунфарш гардиданд ки дар ин тадбир саҳми соҳибкорон низ назаррас арзёбӣ мегардад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибеки Абдураҳмон, ноҳияи Тимур-Малик, Ахбор.